Санаи 29 июн Лигаи Наврасони футболи Тоҷикистон пешсаф 2022 миёни бозингарони то 16сола оғоз мегардад. Имсол дар мусобиқаи мазкур 10 даста аз қабили тимҳои Хатлон, клуби марказии варзиш Артиш, Паншер, Истиқлол, муассисаи давлатии мактаби варзишии шаҳри Кӯлоб, Ҷавонӣ, Суғд, Орзу, мактаби махсуси варзиши захирои олимпӣ ва мактаби ҷумҳуриявӣ маҳораташ олии варзиш иштирок мекунанд. Пеш аз оғози мусобиқа дар толори маҷлисгоҳи меҳмонхонаи Серенаи пойтахт бо иштироки роҳбарияти Лигаи футболи кӯдакону наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон ва намояндагони дастаҳо ҷаласаи машваратӣ доир гардид. Дар машварат доир ба бурду бохти мавсими гузашта мубодилаи афкор сурат гирифт. Инчунин бо иштироки 10 мураббии дастаҳои иштирокчии Лигаи пешсаф ва намояндагони васоити ахбори умма нишасти хабарӣ баргузор шуд. Сараввал ҳар як мураббӣ ба ҳозирин аз омодагии дастаҳои худ ҷиҳати иштирок дар мавсими нави Лигаи пешсаф маълумоти кӯтоҳ дод. Дар ҷараёни нишаст мураббиён аз он изҳори хушнудӣ намуданд, ки Лигаи Наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон ҳамасола мусобиқаи мазкурро роҳандозӣ мекунад. Имсол низ Лигаи футболи кӯдакону наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон дастаҳоро бо сару либос ва дигар муҳимот барои тамрин таъмин намуд. Дар даври аввали Лигаи Наврасон пешсаф 2022 миёни бозингарони то 16 сола Хатлон бо клуби марказии варзиш Артиш, Паншер бо Истиқлол, мактаби варзишии шаҳри Кӯлоб бо Ҷавонӣ, Суғд бо Орзу ва мактаби махсуси варзиши захирои олимпӣ бо мактаби ҷумҳуриявӣ маҳораташ олии варзиш дидор мекунад. Бозиҳои даври аввали мусобиқа санаи 29 июн оғоз мегарданд.